барномаи ахбори радиои тоҷикистонро бо фарогирии чанде аз хабарҳои рӯз пешниҳоди шумо мегардонем. дуруд дӯстони азиз. ҷониби қирғизистон бо истифода аз ҳавопаймоҳои бесарнишин ҳарими ҳавоии ҷумҳурии тоҷикистонро вайрон карда истодааст. тавре аз вазорати корҳои хориҷии мамлакат иттилоъ доданд, 21 сентябр аз соати 19:14 то соати 22:46 парвози ҳавопаймоҳои бесарнишини қирғизистон дар болои шаҳрҳои Исфара, Конибодом, ноҳияҳои Деваштич, Ҷабор Расулов, Бобоҷон Ғафуров, Лахш, Рашт ва Мурғоби ҷумҳурии Тоҷикистон мушоҳида карда шуд. дар постгоҳҳои сарҳадии Тоҷикистон, Росровод, Муряк ва Нуробод низ ҳавопаймоҳои бесарнишини Қирғизистон мушоҳида гардиданд. ҷониби Тоҷикистон аз ҷониби Қирғизистон талаб менамояд ки фавран вайрон кардани ҳарими ҳавоии ҷумҳурии Тоҷикистонро қатъ кунад. дар акси ҳол ҷониби Тоҷикистон вазъро ҳамчун омодагӣ ба таҷовузи навбатии Қирғизистон арзёбӣ менамояд ки масъулияти он бар дӯши ҷониби Қирғизистон вогузор хоҳад шуд, омадааст дар вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. аз хадамоти матбуоти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд хабар доданд ки кӯмаки навбатии башардӯстонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иборат аз маводи хӯрокворӣ, сӯзишворӣ ва масолиҳи сохтмонӣ ба шаҳри Исфара расид. кӯмаки зикршуда асосан оилаҳои сокинони ҷамоатҳои Чоркӯҳ, Лаккон, Чилгазӣ, Кулканд, Зумрат, Сурх, ворухи шаҳри Исфара ва ҷамоатҳои Овчқалъача ва хистиварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро фаро гирифта, нишонаи ғамхории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба мардуми аз низоъҳои назди сарҳадӣ зарардида, оилаҳои сарбозони шаҳид ва аҳолии осоиштаи қурбоншуда мебошад. ҳамчунин аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту шахсони саховатпеша расонидани кӯмакҳои башардӯстона ба оилаҳои зарардида идома дорад. имрӯз дар китобхонаи миллии Тоҷикистон ҷаласаи 25-уми шӯрои байниҳукуматии иттиҳоди давлатҳои мустақил оид ба иктишоф, истифода ва ҳифзи қаъри замин оғоз гардида дар кори он намояндагони ваколадор ва коршиносони ҷумҳурии Беларус, Қазоқистон, Федератсияи Русия, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон иштирок намуданд. дар ҷараёни ҷаласа иҷрои нақшаи дурнамои ҳамкории оид ба иктишоф, истифода ва ҳифзи қаъри замини давлатҳои иштироккунандаи иттиҳоди давлатҳои мустақил ва қарори ҷаласаи шӯрои байниҳукуматии оид ба иктишоф, истифода ва ҳифзи қаъри замини давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақилро мавриди баррасӣ қарор доданд. вазири маориф ва илми мамлакат Раҳим Саидзода бо тасвиби як фармон дастур додааст ки то моҳи январи соли 2023 хонандагону донишҷӯён ва тамоми омӯзгорон бояд 400 калимаи русӣ ва англисиро аз худ кунанд. фармони мазкур рӯзи 13 сентябри соли ҷорӣ таҳти рақами 1337 ба имзо расидааст. бо ин мақсад луғати вожаҳои серистеъмоли забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ омода ва пешниҳод карда шудааст. ин луғат дорои 400 калимаи маъмулан маълум ва фаҳмо ки дар ҳаёти ҳаррӯза ба забони модарӣ пайваста истифода мешаванд иборат аст. ба иттилои вазорати маориф, ҳадаф аз роҳандозии ин иқдом ҳавасманд намудани хонандагон, донишҷӯён ва омӯзгорон ба омӯзиши ҳарчи бештари забонҳои хориҷӣ мебошад. президенти Федератсияи Русия бо судури як фармон дар бораи даъвати хизмати ҳарбии шаҳрвандони Осиёи Марказиро ки давоми 10 соли охир шаҳрвандии Русияро гирифтанд, барои адои хизмати ҳарбӣ маҷбур намуд. дар доираи сафарбаркунӣ қисман аз ҷониби президенти Федератсияи Русия эълон шуда, мо барои шаҳрвандони нави Федератсияи Русия ки камтар аз 10 сол шаҳрвандии Русияро доранд, барои адои хизмати ҳатмии ҳарбӣ барои 1 сол пешниҳод ва омода карда истодаем, омадааст дар изҳороти вазорати мудофиаи Федератсияи Русия. ба иттилои манбаъ, саркашӣ аз иҷрои вазифаи низомӣ на танҳо барои шахсе ки ба хидмати ҳарбӣ лозим аст, балки аъзои хонаводаашон низ аз шаҳрвандии Русия маҳрум мешаванд. бар асари задухурд миёни чорводорони бодияннишин ва деҳқонони муқимӣ дар ҷануби Чадди Африқо 19 нафар ба ҳалокат расиданд, хабар медиҳад агентии иттилоотии Reuters. ба иттилои манбаам, ноқишаи ахир дар минтақаи ҷанубии деҳоти Майеншарӣ воқеъ дар 480 километри пойтахти Нҷаменда ба вуқӯъ пайваст.
бар асари даргириҳои серӯза дар 5 деҳаи ҳафтаи гузашта ҳудуди 20 нафар низ маҷрӯҳ шуданд. ёдовар мешавем ки чунин муноқишаҳо байни чорводорон дар бархи минтақаҳои Чад доимо рух медиҳад. размикори тоҷик Нурулло Алиев дар мубориза барои дарёфти қарордоди имконпазир бо UFC варзишгари амрикоӣ Ҷош Уикиро дар раунди якум шикаст дод. ҳамин тавр размикори тоҷик Нурулло Алиев ба бузургтарин созмони размикорони ҷаҳон UFC пайваст. акнун Нурулло аввалин варзишгари тоҷик аст ки дар UFC баромад хоҳад кард. бо пешниҳоди ҳамин чанд матлаб мерасем ба анҷоми барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. ҳамеша сарбаланду муваффақ бошед.